ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут ТВ қарор доред. дар видеоролики имрӯза мо дар бораи шартнома бастани Хуршед Қаҳоров бо яке аз менеҷерони беҳтарин Али Абдулазиз ва омодагии Сарварҷон Ҳамидов ба дебюти худ дар Дубай ва маросими имзогузорӣ ва суратгирии Лоиқ Раҷабов гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузури шита чай дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. рафтем. Хуршед Қаҳоров, ҷанговари тоҷике ки дар яке аз ташкилотҳои беҳтарин бо номи Беллатор баромад мекунад, иборатан аз имрӯз сӯзишномаи ҳамкории худша дар карьераи варзишии ояндаи худ бо яке аз менеҷерони беҳтарин Али Абдулазиз оғоз кард. дар ин бора ӯ дар саҳифаи расмии инстаграми худ чунин хабар дод: боз як қадами дуруст дар корномаи варзишии ман, бо яке аз беҳтарин менеҷер шартнома ба имзо расонидам. албатта ин барои мо хушхабар аст ва дӯстон хотиррасон мекунем ки Али Абдулазиз менеҷери Лоиқ Раҷабов ҳам мебошад ва ин дуюмин ҷанговари тоҷикие ки Али сӯзишномаи ҳамкориро имзо кардааст. Сарварҷон Ҳамидов аз клуби Тим Стрела ки рӯзи 29 октябр дар турнири навбатии UAE Warriors баромад мекунад, аллакай дар Дубай қарор дорад ва аллакай марҳилаи суратгириро паси сар кард. рекорди касбии Сарварҷон 11-0 мебошад ва ӯ охирон набарди худро дар ташкилоти AMC Fight Night санаи 24 декабр дар турнири AMC Fight Night Winter Cup бар зидди Аслан Тоҳсултонов ҷанги хиша баргузор карда буд ва бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд. ҳамакнун Сарвар Ҳамидов бо баромади худ эҳтимоли ба яке аз ташкилотҳои беҳтарини ҷаҳон яъне UFC иштирок карданро дорад, аммо ҳамашро рӯзи 29 октябр аниқ мекунад. дар видеои навбатӣ маълумоти пурраро оиди аз куҷо ва соати чанд тамошо кардани набарди Сарварро пешкаши шумо мегардонем. мегузарем ба хабари асосӣ. Лоиқ Раҷабов файтери тоҷике ки шаби 27 ва 28 октябр дар финали Гран-при PFL 2021 бар зидди Рауш Манфиев ҷанги хиша баргузор мекунад, имрӯз аллакай дар постерҳои имзои худро гузошт ва дар маросими суратгирӣ иштирок кард. наворҳо аз ҷараёни имзо кардану суратгириро марҳамат хитон тамошо кунед. Dina, brат. Good. Thank you. That's it. That's it. Thank you very much. айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар меҳмонхонаи PFL қарор дорад ва маросими вазнкашиву маросими рӯбарӯро интизор аст. ҳамин ки маросими вазнкашиву фейс ту фейс баргузор шид, мо ҳатман пешкаши шумо мегардонем ва дар бораи аз куҷо соати чанд тамошо кардани ҷанги Лоиқа аллакай мо омода кардаем ва ба наздикӣ пешкаши шумо мегардонем. ба Лоиқ Раҷабов омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшону соҳиби $1 миллион шудана орзумандам. шумо чӣ орзумандем ба Лоиқ Раҷабов? ҷавобтонро ҳатман дар зери ҳамин видео дар комментария нависед. ҳозир боша се комментария беҳтарини видеои пештараро пешкаш мекунам. агар хоҳӣ ки комментарияи ту низ дар видео боша, пас ҳатман дар таги видео комментария беҳтарин нависон. ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношро дар видеои навбатӣ пешкаши тамошобинон мегардонам. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. ба шабакаи мо обуна шудан, лайка ба шата задан ва зангулачаро нокаут кардана фаромӯш накунед. ин уқа вақти шуморо намегирад, аммо мада мотиватсия метавад ки бо хабарҳои ҷолиба пешкаши шумо гардонем. то видеоролики навбатӣ саломату сарбаланд бошед. Ай тоҷикистон, ҳамадан салом, мардои Лоиқ, бачаҳои тоҷик.